Бародаро гови ҷӯшо гусалачаша чочоша бинем. На ҳазорш гуфтӣ? Нархша 9000 сомон. Савдо мешавад. Бозор чанд чика? 8000. Бозорда 8000 шуда. Гови ҷӯшо. Ина бародар гови ҷӯшо. Бародаро гови ҷӯшо. Нархи чанд ака? Нархи 6000. 6000 сомон. Бозор чанд чика? Бозор 52 53 каде. Бозорда 52 53 канаш надодаст. Гусала. Гусала бақача. Бақача. 6000 сомон нархаш. Гови ҷӯшо. Шир чанд қай метия? Шир 3-4 3-4 литр шир дорад. Бародаро гови фурӯшӣ. Нархи чанд гуфти ака? 10000 сомон мега. Бозор чанд чика? Бозорда 8500 шка надодасташ. Нархиш 10000 сомон. Ҷӯшоиш бақача. 10 литр шир метавад. 10 литр шир дорад мегӯяд. Соҳибаш мегӯяд 10 литр шир дорад. Ина бародаро гови ҷӯшо дугуми кагияй бо думоҳа бозаза. Гови ҷӯшо. Як рӯза 20-25 литр шир дорад. Саҳар бега 25 литр шир дорад. Дугуни гаямиям. Ҳар ям дугуниҳо ами гован бғыза ёли думоҳа. Думоҳа оли бо бғыза. Ина нархша чанд ки? 25000 сомон шуд. Морғи қадара намебурдам. То 500 Ӯзбекистона. Гарант Ё нархош 15 я на? 16 сом. 16 сом шуд. 15 мешавад 27 сом. 25 метр. 25 мега мешавад. 1400 вес дорад. 1 кило 400 грамм вес дорад. Ин номра телефон чанд дорад? 909 909 66 60 60 66 66. Занг занед бо савдо мешавад. Ино чанд дака? Дакана чанд каи? 27 мегем бо савдо мешавад. Дакана чанд каи? Акай дакан чанд? 150 150 сомон дакан. Ё номшу чи ака? Техаса, смокинг ака, китайский, любой ном. Чанд намуд дор? Техаса. Ё чандиян донашу? 20 донаша. 20 20 донаш. Ака 500 грамм мешавад. 500 грамм мешавад. 20 донаш. Ё ҳамаш нарам, нарам. Ёра чанди гуфти ака? 22 сом. 22 сомон шу мега. Ё номшу бироре? 500. 22 сом донаша мега. Ҳамин ҳам Тошканда оқи. 22 сомон. Акай заргӯшо чанди шудан? 30 ака гуфтем бу савдо. 30 сомон шу. Ё заргӯшо простое на? 30 сомон шу мега бу савдо. Акай заргӯши калона чанд ши? 300 мегӯ. 300 сом. Не як нарх навора гуфтем фаҳмем. Мола биби. Ё великанш меган чӣ меган? Чисташи бо дига намудаем. Вообще дига намудаем, гӯшош майдан. Иш великан ая? Ира чанд кай? Ирам 300 мегӯ. 300 сомон великан, заргӯши великан. Великан. Диням динар. Майда ё 6 моҳ. Биё бо калон, я майда солш бо калон мешавам. Ё 150 то 200 сомон ая. Я донаша 150 200. Ира савдо мешавад. Сатман дорем аймайна. Сатмаш ҳамаш бо майдатар. Ина брачка. Сатмаш. Сатм ҷек. Исфеби чанда? 300. 300? Исфеби калма 300 сомон мегӯяд. Куда? Ин мурғо чандиян ака? Мурғо чандиян? 50 сомон. 90 томон шуда. 50 сомон шуда. Бо арзон мешавад, бо 10 20 мехарем. Бо арзон мешавад. Ин зардиши? 250 бихиза. 250 сомон бихиза. Калонаши? Ин 320. 300 сом. Акай дакана чанд кай? 300 сом? 200 сом? Ёл ёл шай вақти ма? 300 сом. Ҳам мокиюмай шӯхӣ нака. Ранг дакана мокиюм будааст. Ранг бахрӯз мисол ҳам дакана. Чанди ака? 65 сом. Наре муда? На. Не 65 сом заргӯш. И великана ё? Не, маҳаллия. Ай маҳаллия 65 сомонш мега. Кумонш ака инҷа? 65 сомон. Ин мурғ чи? 80 сомон ака. Чучкакош қати 80 сомон. Чучкакош қати 80 сомон. Ё чандиян акай заргӯшо? 50 сом, 60 сом, 20. Ака YouTube дай пакеша. 50 60. И калон чанда? 60. 60 сомон, 60 сомон калонаш. Чанд кай ака? Не, шумо чанд чӣ мегӯед? 85. 85. Ин мокиёна чӣ? 75. Мокиён 75, хурӯз 85. Ина заргӯшо. Ё ҳамаш великана нака? Амир! Ё заргӯшо ҳамаш великана? Великана дорам, пасор дорам ака. Великан, ин калонш великана, ё? Не бо бачаша не. Ин бачаша. Ё чандиш нен майдор, чандия калон, чандия чӣ хелан ё? Ай 40 сима ака то 200 сима. Ай 40 сима сар мешавад то 200 сомонара. Не великанаш 200 сомона. Нара. 15 сима хона дорам. На ягон телефон дорам, мола сима то 200 сомонара. 35. Иса. Фурӯх. 130 сомонӣ мегӯяд. 130 сомонӣ. Мурғовия на? Афғонӣ шавад. Мурғови афғонӣ 30 сомонӣ савдо шудем. Ой, ду моҳа нашуда. Ду моҳа шуда. Бинасан 30 сомонӣ савдо шудем. Овоз чанди бошам? Ҳиндуко. Ҳиндуко. 70 сомонӣ. Ҳиндуко 70 сомонӣ. Ин мурғо чи ака? Мурғо 100 сомонӣ. Фотима Зуҳро. Фотима Зуҳро машоалло. Ҳар чи ягона? Аяқ бурмадаган. Ҳардуш аяқ тухм бурмадаган бародар. Иш қатъи иш. Не дакан. Чанда ҷой шидаш? 100 сомон ҷой шид. 100 сомон. Не дакана. Дакани тоза. 65. Ин мурғо чандиян ака? Не, ҳарду дар 100 сом. Ин хурӯза чанда? Кадом? 100 сом. 100 сомон. Ё ши мокино? Иш 75 70 гуфтастам. Иш калон калон. И сафед не таҷат шои пашмако аст. Дакана 250 сомон мегӯям. Ин дакани тоза ё? Дакани тоза 250 сомон. Ира чанд каи? Ира 170 сомон мегӯям. Ирам дакана ё? Дакана 170. Ама ҷанги кагия ки бозор рафтам. Ина 150 сомон мегирад. 150 сомон. 100% дар пули ҳамин хруз як буқа мегирад. 150 сомон. Ина ғозора ҳарча 400 сомон мегирад. Нармода на? Иш нарай калонаш майдакиш мода. Ҳардиша 400 сомон. Нар мода. Ин заргӯшҳоро чанди ки? Ие бғизо? Иш бғизо 80 сом, иёши 70. Иён простой ана? Заргӯшаи простой. Иш чи яка? Ё ҳашт нара на? 65 сомони нароша 65. Ина мурғовиёра 55 мега. 55 мега, да 40 надуҷа. 55 сомони шуда. Нармодан ака? Нармодан. Ин заргӯшҳоро чанд ки ака? 60 сомон. Бародаро 60 сомон. Ё простой ана, тари великан нестам. Ин великан чандай? Не, мақсад харидиш ё чанд? 100 сомон харидагиш. Великан. О, 100 сомон харидасташ. Нархи наво дар бозори Уялӣ. Мегазае, ё? Дастам мемонӣ мегаза. Не, даст не, лимчиро мегаза. Даст. Япончора 140 сум мега. И 40 сума ё? Уши 50 сум. Нокионаш 50 сум, хрузаш 40 сум. И чучкаҳо қати 100 сомон ё қати. Каш чанд кай? Сасарка 100 сомон. Нара ё мода? Нар? Мурдаш Фар ӯ бо калонтар назар ба ё нараш? Мурдаш кам на ё нара? Акай хруза чанд ки? Акаҷон хруза чанд кай? Хруз чандай? Хруз 75. 75. Ин мокиюно чандиянд? Мокиюно 70. Мокиюно 70. Майдош 50. Майдош 50 30 ҳар хелаи.